Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди муҳимтарин хабарҳо дар бораи варзисгарони тоҷик гап мезанем. барои ҳамин дар ягон ҷо нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонед ки ба кӣ муроҷиат кунед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. чӣ хеле ки аз наворҳои гузашта медонед, шаби 9 ба 10 сентябр дар Амрико дар турнири Ring of Combat ду варзисгари мо барои камарбандҳои ин ташкилот муҳориба гузаронданд. Некрӯз Мирхоҷаев барои камарбанди вазни ним сабук, аз Суроб Айдарбеков боша барои камарбанди вазни 61 килограмми Ring of Combat. мутаассифона Суроб Айдарбеков дар муҳориба зидди Эфрен Эскарено дар якум раунд бо тариқи усул шикаст хӯрд ва имконияти чемпион шуданашро аз даст дод. мо ба Суроб гуфтанем ки рӯафтода нашав бародар, ғалабаҳои калон дар пешанд. Некрӯз Мирхоҷаев боша дар муҳориба зидди Серхио Дебари бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда чемпиони нави Ring of Combat дар вазни ним сабук шуд. мо Некрӯз даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем. ҳозир боша суханҳои Мирхоҷаев баъди муҳориба. пеш аз ҳама алҳамдулилло гуфтан мехоҳам. имрӯз ма камарбандеро баргардондам ки 6 сол пеш дар ҳамин моҳ аз даст дода будам. ин роҳи хеле дароз ва душвор буд. меҳнати зиёд ва боварӣ ба Худованд натиҷаи худро медиҳанд. ташаккур ба ҳар як нафаре ки боварӣ доштанд ва ғамхорӣ карданд. акнун боз корҳои шавқовартар мешавад. ташаккур ба ҳама барои табрикотӣ. End New навиштааст Мирхоҷаев. шаби гузашта журналисти рус Игор Лазорин хабар дод ки муҳориба байни варзисгари тоҷик Лоиқ Раҷабов ва варзисгари амрикоӣ Кевин Ли дар ташкилоти Eagle FC баргузор намегардад. айни замон сабаби ташкил накардани ин муҳориба маълум нест, аммо бояд гуфт ки ин муҳориба расман эълон шудагӣ набуд. лекин роҳбари ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов чанд муддат пеш гуфта буд ки чунин муҳорибаро дидан мехоҳад. айни замон маълум нест ки Лоиқ Раҷабов дар куҷо муҳорибаи навбатии худро мегузаронад. аз рӯи хабарҳо ӯ ҳоло ҳам бо ташкилоти PFL шартнома дорад ва аз ҳамин сабаб дар дигар ташкилотҳо баромад кардан барои ӯ каме душвортар аст. худи Раҷабов дар Амрико қарор дорад ва тамринҳои ҷиддӣ гузаронда истодааст ва умедвор мешавем ки ба наздикӣ мо баромади ӯро мебинем. ҳамчунин дӯстон, чанд рӯз мешавад ки бисёри сомонаҳои варзишӣ ба монанди Big Punch Sport in Таҷикистан ва дигар сомонаҳо хабар дода истоданд ки муҳориба байни Нурулло Алиев ва Наир Меликиян барҳам хӯрд. аз рӯи ин хабарҳо Наир Меликиян визаи амрикоӣ гирифта натавонистааст ва ба Амрико рафта наметавонад. аз ҳамин сабаб муҳорибаи ӯ бо Нурулло Алиев баргузор намегардад. акнун ташкилоти Dana White Contender Series барои Нурулло рақиби нав кофта истодаанд. худи Нурулло айни замон вазнкамкунии худро оғоз кардааст ва маълум аст ки ӯ муҳориба интизор аст. ва дӯстон, то рӯзи 21 сентябр вақти кам мондааст ва ҳозирашда ягон хабар нест ки дар ин муддат ба ӯ рақиб ёфта метавонанд ё не. аммо умедвор мешавем ки рақиб пайдо мешавад ва мо баромади Нуруллоро мебинем. рӯзи 11 сентябр дар шаҳри Челябински, Русия, турнири LCC боксинг баргузор гардид ки дар он мужзани тоҷик Муҳаммад Ёқубов бо рекорди 18-1 дар майдон бо варзисгари аргентинӣ Денил Кордобой бо рекорди 15-7 вохӯрд. муҳориба аз 8 раунд иборат буд ва тамоми 8 раунд идома дод ва дар натиҷа Муҳаммад бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 19-1 кард. мо Муҳаммад даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем. ҳамин тариқ Муҳаммад Ёқубов ягона мағлубияти худро маҳкам кард ки моҳи марти ҳамин сол дар муҳориба зидди Ошаки Фостер бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода буд. аллакай шаби 17 сентябр дар Олмон полуфинали гран-при ташкилоти Суперлига ММА дар вазни ним сабук баргузор мегардад ки дар он ду варзисгари тоҷик баромад мекунанд. Кароматулло Суфиев бо рекорди 6-1 зидди Миёрд Озилдирим бо рекорди 10-3 ва Абдуллоев Бахтиёр бо рекорди 9-1 зидди Кан Асланер бо рекорди 8-2. ғолиби ин муҳорибаҳо дар финал барои камарбанди вазни ним сабуки ташкилоти Суперлига ММА ва барои 25 000 евро меҷанганд. мо ба ҳар дуи варзисгарони тоҷик муваффақият орзу мандем ва ғалабаҳои онҳоро интизор мешавем.
дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канал обуна шавен, фикр ақидотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.